салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Конор бармегардад. ӯ ҳатман бармегардад. ӯ ку дар кабаш ба қавле кай истода буд. Хулас мураббии ирландӣ Ҷон Кавана дар нишасти матбуотӣ ба журналистон аз баргашти Конор Макгрегор ишора кард. ӯ гуфт ки намедонам ки Конор бармегардад ё не. ӯ ҳоло аз зиндагии дар нафақа лаззат мебарад. ҳоло ӯ ҷавон аст ва баргашти ӯ метавонад дар ҳаёташ муваффақиятҳои нав биёрад. агар ӯ баргардад, се рақобати муҳимро бояд паси сар намояд. Якумин рақобат бо Дастин Геҷи аст ки беҳтарин рақобат хоҳад буд. ҳамчунин Конор боз бо Нейт Диаз рақобат кардан мехост ва аз ҳама асос ин ба истилоҳ реванш бо Ҳабиб Нурмагомедов аст ки ҳангоми баргашт бояд баргузор шавад. инро мураббии Конор ба пойгоҳи иттилоотии Fight News гуфт. се рақибе ки ба қавле ин марда гуфт, боварӣ дорам ки ҳар сеш Конорро мешикананд, чун аз тамрин кам-кам канор рафтани Конорро ҳама медонанд. баъд аз оне ки Барселона дар вохӯрӣ бо дастаи Селта имтиёз аз даст дод, сармураббии дастаи каталонӣ Кике Сетьян мавриди интиқоди шадиди мухлисону рӯзноманигорон қарор гирифт. хабарҳо пайҳам мебаромад ки Кике Сетьян ба ихроҷшавӣ аз симматаш наздик мешавад. гуфта мешуд ки раҳбарияти дастаи Барс ба хулосае омаданд ки дар сурати бохт аз дастаи Атлетико ӯро ихроҷ менамоянд. ҳатто чандин номзадро ба симмати сармураббигӣ аллакай интихоб карданд. аммо ҳамаи ин гапу калочаҳо ба қавле дурӯғ баромад. имрӯз раҳбарияти дастаи каталонӣ барои дастгирии мутахассис ба хонааш рафтанд ва гуфтанд ки ба хабару овозаҳо бовар накунад, чун даста ба ӯ боварии комил доранд. ин корро махсусан президенти бошгоҳ Жозе Бартомеу ва директори варзишии даста Эрик Абидал карданд. хулас дӯстон, чаро Барселона дигар бояд имтиёз аз даст надиҳад? ин қадар дастаҳои дигар барои чӣ вуҷуд доранд? бояд онҳо ғалаба накунанд? ин футбол аст, касе бой медиҳад, касе дигар ғалаба мекунад. Фёдор Смолов, ҳамлагари рӯстабори дастаи Селта ки ин мавсим ба задани 2 гол даст ёфтааст, шояд боз мавсими оянда шартномаашро тамдид созад. ин гапи ман нест. инро сармураббии дастаи Селта Оскар Гарсия гуфтааст. ин дар ҳолест ки Смолов дар ҳисоби худ 2 гол дорад ва ин 2 голро ба дастаҳои Реал ва Барс задааст. аз ин хотир сармураббӣ мисле ки Смоловро аз даста ронданӣ нест, ҳарчанд ӯро барои як мавсим оварда буданд. Оскар Гарсия гуфтааст ки ӯ на танҳо 2 гол зад, балки ба яго аспас кӯмак намуд то бозигузории хуб дошта бошанд. хулас мо аз кори ӯ розием. то охири мавсим ин аниқ аст ки Смолов дар даста мемонад ва ояндаашро мебинем. агар бошгоҳ хоҳад тамдид кардан, пас мо тайёрем. ҳамин Смоловро ҳамун ғоти омаданаш дар Испания чашми дидан накарданд ва ӯ як гол ба Барсу як голи дигар ба Реал задааст. мардак то нест. Али Абдулазиз, менеҷери Ҳабиб Нурмагомедов дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт ки Ҳабиб дар як сол аз баромади оммавӣ чӣ қадар маблағ кор мекунад. ӯ гуфт ки соли гузашта Ҳабиб аз ин 16.4 миллион доллар кор кардааст ки 10 миллиони он замони рақобат бо Дастин Порье буд. пойгоҳи иттилоотии Форбес як вақт иттилоъ дода буд ки як баромади оммавии Ҳабиб Нурмагомедов 78,000 долларро ташкил медиҳад. бачаи пулу бойгариро бин ош шава. Сардор Озмун, футболбози эронитабори дастаи Зенити Санкт-Петербург, боз барои вайрон намудани қоидаҳои бошгоҳии зидди коронавирус гунаҳгор дониста шуд. Сардор Озмун дар як тарабхона бо ҳамсари собиқи Александр Киржаков ва чанд хонуми дигар ки номаълум буданд нишаста хурсандӣ мекарданд. бошгоҳи Зенит дар ин маврид то ҳол изҳорот надодааст, вале қаблан як маротибаи дигар барои чунин вайронкорӣ ӯ муҷозот шуда буд. ҳамлагари дастаи Туринии Ювентус ва мунтахаби футболи Португалия Криштиану Роналду дар саҳифаи расмии худ шакли нави тари ороиши мӯи сарашро намоиш дод. аксе ки ӯ расонаӣ кардааст бо ҳамдастаи худ Хуан Квадрадо қарор дорад. шумо дар бораи тари нави ороиши мӯи сари ман ва дӯсти ман чӣ назар доред? дарҷ намудааст Роналду. дафтари матбуоти бошгоҳи Ювентуси Италия бо 2 тан аз футболбози собиқадори худ дарвозабон Ҷанлуиҷи Буфон ва ҳимоятгар Ҷорҷо Келини шартномаи ҳамкориро тамдид намуд. созишномаҳои нав миёни футболбозон ва даста то тобистони соли 2021 эътибор дорад. Буфон тобистони соли 2001 аз тими Парма бо қимати наздик ба 53 миллион евро шомили Ювентус гардида буд. тобистони соли 2018 дарвозабон ба ҳайси агенти озод ба тими ПСЖ гузашт.
اما پس از یک سال هنرنمایی در پاریژ او دوباره به تورین برگشت. در موسم کنونی بوفون 42 ساله در چمپیونات ایتالیا 7 بازی گذرانیده است. کلین تابستان سال 2005 با مبلغ 7 میلیون یورو از دسته فیورنتینا به تیم یوونتوس گذشته بود. این موسم حمایتگر 35 ساله در سری آ 3 بازی انجام داده 1 گل زده است. باز میگن در اروپا با اصطلاح تقابضی نیست. ماوریسیو پاچتینو پسر سرمربی سابق دسته تاتنهام هاتسپور ماوریسیو پاچتینو با کلوب لندنی قرارداد همکاری نو بست. یادآور میشیم که ماوریسیو از سال 2015 در ساختار تاتنهام فعالیت میبرد و در موسم سالهای 2019-2020 فوتبالباز 19 ساله در 14 بازی هیئت جوانان دسته میدانداری کرده با زدن 1 گل و 3 پرتافت گل‌آور دست یافته است. سال 2019 پدر او ماوریسیو پاچتینو از وظیفه سرمربی دسته تاتنهام هاتسپور آزاد شده بود. گفته می شود که پسر سرمربی سابق از موسم آینده در هیئت دسته لندنی با میدان خواهد آمد. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.